дар ҷамоати диҳотии чоркӯҳи шаҳри Исфара ба муносибати гусели гурӯҳи аввалини ихтиёриён ба сафи қувваҳои мусаллаҳии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид, ки дар ҷараёни он роҳбарияти мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, собиқадорони меҳнат ва волидайни даъватшавандагон ширкат доштанд. дар ҷараёни ҳамоиш бо баробарӣ ба гурӯҳи аввалини ҷавонони озими ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳшаванда дар адои қарзи шаҳрвандӣ таманно намудани сеҳатмандиву сарбаландӣ ва муваффақияту бурдбориҳо таъкид ба амал оварда шуд, ки артиши миллӣ яке аз рукнҳои муҳимтарини давлатдорӣ ва сипари боэътимоди истиқлолияти давлатӣ маҳсуб мешавад. маҳз ба шарофати мавҷудият, нерӯмандии қувваҳои мусаллаҳ ва хизмати шуҷоатмандонаи хизматчиёни ҳарбӣ мардуми Тоҷикистон имрӯз дар вазъи орому осуда зиндагӣ ба сар мебаранд. раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода дар ин радиф ба таври хоса тазаккур дод, ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ на танҳо ваҳдадории шаҳрвандӣ, балки қарзи виҷдониву имонии ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазифаи боифтихори ҳар як ҷавонмарди сарзамин аст. раиси шаҳр ба волидайни наваскарон, омӯзгорону устодоне, ки ин ҷавононро дар роҳии баланди ватандорӣ ва садоқатмандӣ тарбия намуда имрӯз чун ҳомӣ ва ҳимоятгари ватан ба камол расонидаанд, изҳори сипос намуд. ҳамзамон Баҳоваддин Баҳодурзода фаъолияти хуб, корбарии муташаккилонаи фаъолон, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ҷамоатҳои чоркӯҳ ва ворухро махсус қайд кард, ки нақшаи даъвати баҳориро дар рӯзи аввал сарбаландона ба иҷро расониданд. падари яке аз даъватшавандагон Абдулло Ҳошимзода аз ҷумла иброз дошт, ки ӯ бо шукронии оромиву осоиштагии мамлакат бо қалби софу ниятҳои нек фарзандони худро ба иҷрои қарзи шаҳрвандӣ ҳидоят кардааст. сарбози ба тозагӣ аз адои хизмати ҳарбӣ баргашта Заробиддин Салимзода аз ҷумла изҳор дошт, ки ҷавонон набояд аз хизмати ҳарбӣ саркашӣ кунанд, зеро аскарӣ ба ҷуз адои қарзи шаҳрвандӣ будан мактаби хуби ҷавонмардиву садоқат ва омодагӣ ба зиндагии мустақилонаву расидан ба қадри падару модар, додару хоҳар ва насими форами зодгоҳ аст. даъватшавандагон аҳли ҷамъомад ва дар симои онҳо тамоми мардуми диёрро боварӣ кунониданд, ки ҳамсолони ӯ тавассути хизмати содиқона, анъанаҳои неки меҳандорӣ ва гиромӣ доштани ҳар як ваҷаб хоки сарзамини аҷдодиро бо сарбаландӣ идома хоҳанд дод.